алё ава ча сухтор охи сухтор сухтор шид охи ҳам сухтор хомӯш кунак равон кунед равон кардед ох тезтар охи ҳама сухт тамом шуд хонат сухт тамом шуд ҳама тамом шуд кани дар куҷо омадам ку надидастудам кани он нест ку дар куҷо ассалому алайкум созе тинҷи ака шумо даъват кардеан соза шумо даъват кардеан сухтор хомӯш кунак бале бале ака кани вай вадавоз кани вай сухтор вай кани охи ака шумо ҳамин телефон кади саросима кади хона сухтоса хеле ира барои чӣ овардӣ чӣ мекунӣ ака ростига бародар ҳарчанд ки соли аспайку хонада асп доштем лекин вазбин болода гирифта натонистем ба маймуна гирифта оварем хонада ҳама ҷондуро ҳастад шумо ира моне ба ин ёрдам мекунам масалан хонада агар сухтор шава ира роҳӣ мекунем як чанде намо нафарро гирифта мефуродам майли ту нобитама кани об табёр сухтора хомӯш ку ака мебахши шумо одам саросима каде охи занг заде ки хона сухтоса ин хеле тез биёе такси қати омадум ака ҷафар ҷафар нигоҳ мекунӣ со одами пулдор метавӣ саломат бошед одамои пулдор ҳами хелана бародар гап нестам неки худ шиноси махта мешносам ҳами як 300 сомон қарси бародар 300 сом қарси ҳами қаҷон кунед барои ҳами маймун 300 сом қарси меметим то ха бачам 300 неку чам ҷон одам набуде 300 неку ака ҳамаш карта дай неки ҳамиҷа 150 сом дорем 150 сом ҷафар ҷон қарор гап нест мешава 150 сом мешава 150 сом гирефт ака бародар гӯш куди 150 сом мара додӣ 150 сом дига ҳама қарздор мешавад ба миён метим мара фаҳмидӣ бародар чӣ хеле қарздор ман нафаҳмидам худа гӯш ка ҳамсоя ҳамин хитама нафаҳмидам гӯш ка ҳамин хони ҳамсоя ҳамин сӯхт дар гирифт ҳамин чи магазин сӯхтеса охи ҳама нигоҳ ка ҳама ҳамсоя сатил хати об бурда нигоҳ ка алова хомӯш кардесиян ҳамин хита нафаҳмидам чӣ ба шумо дари ҳамсоягарӣ гуфтиян ака ман фаҳмидам хито охи ман ҳамин ҳамсояра дидам магазини сӯхтеса ин ҳамин магазини ҳамида ку ин магазини ҳамин ман қариб як 10,000 қарздор будам ман худам айда тирза нигоҳ киса будам гуфтум ҳамин биром бо худам бо дилим накашида чӣ ба охи ака ман ҳамун то ҳамин нигоҳ кардам то ҳамин китоби қарздаш насӯхт ман набуромадам